салом алейкум ватанони азиз, номи манаю. Салом алейкум, гаёи вилоят. Илтимос як хабардор шин як рейд гузароненай дар шаҳри Леваканд. И чӣ гап аст? Начальник милисияи шаҳри Леваканд 100% трезори сиёҳ, мошинаш эмейл, 2 номер қатъи мегардад. ира як корманди милисия омад қатъи ман суҳбат шид, ман запис кардам. Доказат кардан метавонам. Дуюм, яки муовинаш, бахшиш, яки муовинаш, Бобозода Ҷовид, коррупсионери шевекеде дар шаҳри Леваканд, чиста коррупсионер, рӯи рост, не ки прокуратура чумҷи қидесай. Ва дуюмаш, Саодат Қадамов Муиддин, просто негодяй, постоянный пион. А сеюмаш, ман гуфтаи корманди хучун, 24 соат мегӯяд жопа пионай. Илтимос, як баланза гиретон. Бисёр ҳастаи бародарое ки тоҷик гуфтесай ки илтимос амира як суҳбат шад, бисёри одамо ба номери фаршивӣ гаштесан. Гаёи вилоят. Ҳаст ягонтад ватандӯст, ҳастен ягонтад. Ягонтад ҳаст ки аз души қонун кор мекунед, ё ки ҳама продажни ранги гаёи шаҳри Леваканд. Зинда бошед.